Домулло Ҳикматуллоҳи Тоҷикободӣ яке аз машҳуртарин аз рӯҳониёни суннатгароии Тоҷикистон. Шоми 13 апрел дар поёни рӯзи аввали моҳи шарифи Рамазон дар синни 80 аз олам чашм пӯшид. Дар ин бора дар Фейсбук журналист Нилуфари Азиз ва Фазлуллоҳ Одинабеков хабар доданд. Дар бораи сабаби марги рӯҳонии шинохта хабаре то ҳол дастрас нашудааст. Бархе корбарон навиштаанд, ки рӯзи 13 апрел ӯро сиҳату солим дида буданд ва хабари маргаш барояшон хеле ногаҳонӣ буд. Домулло Ҳикматуллоҳ соли 1941 дар ноҳияи Тоҷикободи водии Рашт ба дунё омада, тамоми умр дар ҳамин ҷо ба сар бурд. ӯ таълимоти аввалия ё ибтидоии диниро дар даврони шӯравии собиқ дар назди Мулло Неъматуллоҳ, Домулло Ҷурабеки Ғармӣ, Домулло Назрӣ, Домулло Хуҷаи Кулубӣ, Домулло Шералии Андиҷонӣ гирифта баъдан дар назди Мавлавии Ҳиндустонӣ таҳсил кардааст. Домулло Ҳикматуллоҳ бо он ки дар водии Рашт яке пойгоҳи аслии мухолифони солҳои 90 зиндагӣ мекард, дар кашмакашиҳои сиёсиву мазҳабии даврони ҷанги шаҳрвандӣ аз ҳукумат ҷонибдорӣ кард ва мардумро ба қатъи мухолифати мусаллаҳона ва оштӣ бо нерӯҳои ҳукуматӣ даъват мекард. Домулло Ҳикматуллоҳ дар назди нухбагони сиёсии ҳукумати имрӯза, аз ҷумла дар назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ва наздикони ӯ аз эҳтироми вижае бархурдор буд. ва Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон зимни сафарҳои кориаш ба водии Рашт маъмулан ба хонаи ин рӯҳонии маъруф ташриф меовард ва аз ӯ зиёрат мекард. Дареғо устуни ҳаннона бишкаст, чароғи оламу фарзона бишкаст. Чӣ дунёест ҳакимон зери хоканд, канори шамъи дин парвона бишкаст. Фурӯзони шаби торик фано шуд, асои олами вайрона бишкаст. Мусибат бас гарон аст, сабр ёраб, тавони ин дили девона бишкаст. Дар ин моҳи муборак рафта сӯят, дили худию ҳам бегона бишкаст. Ҷаҳонро аз муҳиббон нест номе, мадори ҳар тани мастона бишкаст. Чун нуре дар ҷаҳон буди муборак, ҳазорон қиссаву афсона бишкаст. Қасам бар номи поки Кирдигорам, дар ин шаб булбулонро лона бишкаст. Чӣ созад ҷуз дуо иқболи раштӣ, ки таъми шарбати паймона бишкаст.